ҳар ки бо меҳру вафо бар халқ хидмат мекунад, номи худро сархати девони миллат мекунад. фарзандони бонангу номус ва содиқу ҷасури тоҷик дар ҳама давру замон марзу буми аҷдодиро ҳимоя карда қаҳрамонӣ нишон доданд. корнамоии Ширак, Деваштич, Исмоили Сомонӣ, Восе, Темурмалик раҳнамои зиндагии мост. минбаъд низ ашхоси ҷонфидо баҳри амният ва боло будани сатҳи худогоҳӣ ва ҳуввияти миллӣ, ифтихори ватандорӣ шабрӯз заҳмат кашида парчамбардори миллат гардиданд. дар замони соҳибистиқлолӣ ба 6 нафар фарзандони барӯйманди халқи тоҷик унвони олии қаҳрамони Тоҷикистон дода шуд. қаҳрамонони Тоҷикистон: Садриддин Айнӣ соли 1997, Бобоҷон Ғафуров соли 1997, Эмомалӣ Раҳмон соли 1999, Мирзо Турсунзода соли 2001, Нусратулло Махсум соли 2006, Шириншоҳ Шоҳтемур соли 2006 аз зумраи абармардони бонангу номуси миллати тоҷик маҳсуб мешаванд. хидмати беғаразонаи ин ашхоси соҳибватан дар рушди фарҳангу адаб, сиёсату адолат ва ҳифзи назми давлат бебаҳост. қаҳрамонӣ заҳмату ранҷи бешумор аз худ гузаштан ва ҷонисориро тақозо мекунад. ин унвони олӣ насиби ҳар кас намегардад. новобаста аз дигаршавии сохти ҷомеа, замона қаҳрамону хиратманди худро меофарад. бо боварӣ метавон гуфт, ки шумори шахсиятҳои нотакрор ва қаҳрамонон аз фарзандони модари тоҷик дар оянда зиёд хоҳад гашт. хизмати арзанда барои ватан, барои ояндаи дурахшони миллат ба ин заминаи мусоид фароҳам хоҳад овард.